алейкум бардор. Ну ма субҳона қирғанин бардоро кадун бардор шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кулуб, шаҳри Дӯст бардоро занг мезанед, шумо телефон метем, болошсу метен. Телефони бевотуна метем, болошсу метен. Мақсад истифода бурдаги телефон дорем, болошсу метен. Телефони пачка дорум бардоро. Магазини мо шаҳри Қурғунтепа дар бардоро кӯчаи Баҳор магазин якай сапонай. Шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазин якай сапонай. Бардори TikTok лайкора бизанед. YouTube-дан канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед. Дар YouTube-дан канали хидмат. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бардоро шербачаи қирған ва сабону қирғаниям. Ина шумо телефони бевотуна биёрен дар хона дорем ки истифода мебарем. Мақсад шикастаги камака кор дора мекунад. Биёрен чанси буарза болоштум тен ва телефони пачкатунтун бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазин якай сапона бардоро. Лайк абиҷи хана? Ҷон ба лайк ва чӣ бизана? Лайк ҳам компютер да бошад, компютер кати телефон кати бошад, телефон кати бардоро YouTube-да канал дорам. YouTube-да телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем бардоро. Ман ҷаждатон кесем ки кай лайк ҳамеҷ қин.